якум савол, оиди хондани мусҳаф дар ҷои дароз кашидан ва ё пойҳоро дароз кардан оё ҷоиз аст? бале ҷоиз аст бародар. Агар масалан одам 1 соат нишаста хонд, нишаста хонданам масалан ҳунари ҳар кӣ нест, хосатан пиронсолҳо, беморҳо, хаста шуд, ҳеҷ гапе надорад, иҷозат аст ки аллоҳ таоло таъриф кардааст: аллазина язкуруна аллоҳ қиёман ва қуъудан ва ала ҷунубиҳим, онҳое ки аллоҳ таолоро зикр мекунанд дар ҳолати қиём рост истода, қуъудан нишаста ва ала ҷунубиҳим ба паҳлӯҳошон хоб карда. яъне зикр ибодати осон аст, дар кадом ҳолат бошад иҷозат аст. қуръон, агар аз қуръон қапида мехонда бошед, таҳорат шарт аст дар назди 4 мазҳаб. лекин агар аз хотиратон мехонда бошед, на қапида қуръона, иҷозат аст бетаҳорат ҳам хонанд, яъне ба пушт зада такя карда ҳифз кардаги ҷоҳотона такрор мекунед, ба ҳар як ҳарфаш 110 савоб гирифтан мегиред.